Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, хоҳаро, аҳвол кадоме ки дар канали мо обуна нашидагиянд, ҳатман обуна шавед. Мо ҳам ҳар рӯз хуноҳои нав мепартем дар шаҳри Душанбе. То бибинед, бохабар шавед хонаҳои фурӯширо. Хоб нигоҳ кунед, хонаи навбати мо дӯстон дар ноҳияи Фирдавсӣ бари бозори Корвон мешава, кӯчаи Крупская мешава, ноҳияи Фирдавсӣ. Хоб дӯстон, раҳмати калон ба одамое ки канали мо дар дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, ҳатман нехтона бинависед нашод хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ҳатман ба номерои админ занг занед, меоем кӯмак мерасонем, реклама мекунем хонаро. Хоб нигоҳ кунед, дарвозааш Крупская 272 бари Корвон дар мисол камера домофон. хона камтар кози ремонт рафтеса, бихе бигем полни тайёр шидагия мақсад камтар ремонт рафтеса. Ин амиҷаша мисол бурчаткаша задестан тамом намехати дигаш. сол чизои хеле арзон задаги нестаи хумода, ҳама чизои хеле сол задаги мақсад нархи навошкати ҳамаш тӯри мегирад. Хоб дӯстон, ҳавли 4 соти қай хона се ошиёна қати подвалаш бигем, барое ки подвал дар хона ҳастад, се дар хона дар подвал. ҳозир мебурем полни гап мезанем, мисоли болошам хонай полни абзор мекунем нашод хонора. хона 4 соти гуфтем, канализатсия дорад дӯстон, ина водопад, обиш равонай. бари хонара бинед, мисол кушода ки хеле ягон чиз нестай. хоб ҳозир дӯстон мебароем свет, об проблема нест, хонада документҳои хона 100%. ина ин бари хона, ина турбои канализатсия полностью барои инаи хонора не хеле санг задагия мақсад полни гир ба гирди ҳавлӣ. ина подвал медурем, подвал пол кафел задагия, подвалаш ремонтш ин амиҷа шикартурай дирнаш дар фарқ монтажо ҳама мисол турия сафед кадагия, монтаж свет пет ҳама гузарондагия. иҷа хонаи мақсад чизи чораи устоо мондагия. ин хона 4:3 дӯстон, дараш хеле металлический мисол оҳанӣ. хоб дӯстон, ин ростакиш ба дуюм ошона, якум ошона мисол мебурем, мо дар подвал қарор дорем, иҷа дар меша лестница ба якум ошонаи даруни хона медуроем. хоб ҳамин площадкаи мақсади дестем хоб 5:20 ба 6:80 байни ошиёно ҳамаш монолитай, якум дуюм монолит обши. хоб дӯстон, поли тамошо кунед, тай лестницае ки бебинем ҷа метавонед гардироб кунед барое ки так шудаи хело чизои аҷоиботай мисол барои боло тамошо кардан. ҳатман бо диққат тамошо кунед хонара. баъд номерои соҳиби акара мемонем, соҳиби хонара дар номерош занг мезанед, нарх навошка мегем охида. мисол нигоҳ кунед, ина якум хонаи ки будир омаде сафед кардагия, розетка ҷои антена ҳама чи буровардагия. мисол ин хона 5:20 якум хона болош ҳамаш ремонт дорад. хоб дуюм хона 6:3 ишам ҷои антена, розетка, як тризаи бари хона буровардагия. поён нафариш стяжка. хоб анаки ба якум ошона мерем, аз подвал мебинем хонаи ремонтдора. мебинем ина ҳавлидан хеле тапчанд дора ба санг чӣ кадагия мисол
гирди ҳавлӣ ҳамаш сангай мақсад боло хона як хонаи зали калон дар болоай медароем ози ба хона поли наборои свет дар эҷаи чуд мепартоем. хоб бисмиллоҳи раҳмони раҳим дӯстон ина медароем ба хона. хоб ҷои камераш мақсад дар мафони берун гуфтем. ин холе ки дидесен 680 ба 520 ҳами ҷай нами хол дорем. хоб дан дари гуфтем ки ай подвал лестница меброи нета хати мақсад метуни лестница брои хонои евро ремонт люстра свет ҳама чиш кадагай. якум ошона да дӯстон ду дар хонаи ҳоз якум ба якум хонаш медурем. ина айдан дар медорем рост якум хона мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим ба якум хона дуромадем 570 ба 310 якум хонаш. мисол гуфтем ки да ошона да подвал бо хона подвал да дидем и ба якум ошона ина люстра полни абой задаги пол ламинат. хоб тезтар сёмка мекунем бародаро ки чтобы ҳамаи хонашонро бинед бохабар шавем. охирда баъд номрои соҳиби хонаро мемонем. хонаи димангиш дар якум ошона 550 ба 310. ина қолин ҳама чиш мисол карнада кадагай люстрои хеле аҷоибот задагиай. хоб ина ростакиш бо чӣ меша ҷои ванна туалет душвой бигем 250 ба 2 кафер задаги гир ба гир полностью болопластик. ина даҳандар дар ҷои кухня мешавад. кухняша нишон метем якум ошона дар ҷои кухня ҳастай. кухня гир ба гирд кафе ду тирезаи тарафи ҳавлӣ 440 ба 3 баландиш 310. ламинат поло карнада ду тиреза дахоли мебинем аз тарафи ҳавлӣ. хоб дӯстон мебарем ба дуюм ошона. агар подвал ҳисоб кунем ба сеюм ошона мебарем. ёкунин як фигураи хеле аҷоибот задагиай болода дуюм ошонада вақти дуромадан лестницада. калидоре ки мебинен калидори дуроз 890 ба 190 дӯстон. полни хона тайёр. хоб медароем аз якум хона сар мекунем. ин хонаи мо 585 ба 310. сетоша полни гиром мекунем. қолин ҳамаи хона полни тайёр кардагиай. хоб ай тарафи рост ба дуюм хона болода 4 дар хона ванна туалет. дуюмги хонаш 540 ба 310. парда задаги гуфтем ламинат ҳамаш хеле хушрӯ кардагиай хона. 540 ба 310. хоб ростакиш ванна туалет меша, чунки дар якум ошона дида будем. ҳамун размер, ҳамун стил
термикс доштай, поликафел, пластик. خب از طرف دست چپ سر میکنیم خونه را دیده اینه детский خونه میشوه 4.53 ده تریزه طرفی حولی بود نبینین همش مثل شدکه و چیز دیگه خونه که دیده سنازی و خونه را میبریم یک خونه زلی کلونه خونه بهت خونه عجیبات مثل شروع کدگه او را ما حتما میبینیم این خونه دیدست که 4.53 خب چورونگی خونه از طرف دست چپمون نه 7/3.15 میشوه نگاه کنید چه فیگور خشور زدگی گالاген люстра до триза از طرف حولی جدا خیلی بالکن میشوه بالکن دفعه گفتیم خونه قرار داره در ناحیه فیردوسی نمره صاحب اکر را میمونیم صاحب خونه را مقصد زنگ میزنیم نشد خونه کلی معلومات خونه را از صاحب خونه فروش میگیریم خب میفرایم برادران بعد زلی کلونه که مثال در دویم ошона отдельный да болои дарвоза аст ҳавай рӯз ба навор мегирем баъд нархи навои хонара гап мезанем ина бодиё қоли дома нишон метем ҳозир наи хонара симханибро мекунем камтар видео дарозтар мешава нигоҳ кунед ҷа як туалет дора ҷа нагуфтем беруна мана туалети беруна ранги нурихонаро калонаки полни кафел ҳамаш кадагиай ҷа водопровод ҷувод гирди хона гуфтем ки санг задагиай ина лесенса хати мебарем баъд дуюм ошёнаи отдельни здания барои тори дарвоза барои меҳмонхона калдора ки дуроз дора балкон бигем нахонара болои бо холиси мебинем хоб дӯстон медароем ба даруни хона ина хонае ки гуфтем зали калон 10/4 хоб дӯстон нигоҳ кунед чӣ фигураи хуб аҷоибо задагиай и тори дарвоза мисол мешава 10/4 хона инҷои ставка барои телефон антенна телевизор ремонтш хеле аҷоибот евроремонт хоб ҳамаи хонаро дидем дӯстон гуфтем ки зали калонтарин шай отдельни здания мефароем нархи хонаро ҳозир аз соҳиби хона мепурсем ва номерои соҳиби хонаро мемонем ҳатман занг занен кадоми хонаи фурӯшӣ дора дар номерои админ занг занен ҳатман чӣ мекунем меоем кӯмак мерасонем ахара хайрат шуд
нарх хона чанд шид ака 1,950,000 сомонӣ нархи хона. номерои телефон 902 455 55 55 500 40 28 идим 27 идим ги номер шай. хоб ина номерои акарамон гирифтен нархи хонаро медонен. кадоми чизе нафаҳмид да номерои метавонед админ зан занед, да номерои ака мисол зан занед, ҳатман мисол да ҳамин хонаи 24 мисол метавонад ҷавоб диҳад. кадоми барои хона мнения хутон агар нависанӣ бошед дар комментария нависем, барои реклама ҳатман меем сиёмка мекунем, кӯмак мерасем. раҳмати калон барои диққататон.